ба шумо дуруд мегӯям дӯстони гиромӣ. муваҷҷаҳи як се воқеаи хурд шудам. мехоҳам онро бароятон қисса бикунам. якум дар ҷойи кор, ин пиромони дурӯғ ва рост гуфтан аст. дуввум дар кӯча ва сеюм дар хона. ҳар сеаш ба дурӯғ ва рост гуфтан мутааллиқ аст. якум воқеае ки дар ҷойи кор рух дод, мо кӯшиш мекунем ки аксар вақт рост бигӯем. ман медонам ки имрӯз савдогарҳоро на ҳама ҳамчун як инсони ростгӯ қабул мекунанд, аммо мо барои худ ихтиёр кардем ки то ҳадди имкон рост бигӯем. бигзор савдо камтар бошад, аммо рост бигӯем ва алҳамдулиллоҳ муваффақ ҳам шуда истодем. мардум ҳам оҳиста оҳиста дарк карда истоданд ки воқеан ҳаминҳо рост мегӯянд гуфта. аммо воқеа чи аст? як рӯз як кампири кӯзапушт камоншакл бисёр солхӯрда омад, тамоми магазинҳоро гашт, ҳудуди як 30-40 ба гуфтаи худаш магазинҳоро вақт ман мушоҳида кардам ки воқеан тамоми магазинҳоро, мағозаҳоро гузар мекунад ва билохира омад назди ман истод, хеле пурсупоз кард. мо ҳам бо ӯ аз рӯи нишону эҳтиром ҳамчун ҳоҷи бибӣ гуфта муроҷиат кардем. хулос хеле суҳбат кард аз зиндагӣ, кору фаъолият ва билохира ба намозу рӯзаву тавбаву тазарруъ рафт. мо гуфтем алҳамдулиллоҳ намоз мехонем. хулос маҳсулотро харид. гуфт намедонам барои чӣ, лекин аз миёни ҳамин 30-40 савдогаре ки буд, муомилаат бароям писанд омад. маҳсулотро харид, рафт, ташаккур гуфт ва фардош омад гуфт барояд исфандиёр як тӯҳфа овардам. бачаам мегӯяд, ӯ гоҳ-гоҳ мебияд. гуфт бачаам барояд тӯҳфа овардам. ана мин аст тӯҳфааш, тасбеҳ 1000 та ана мегӯна дона дора, 1000 дона дора ва гуфт ки амира мегирӣ, аз номи ман барои худат тӯҳфа ҳаст, мебарӣ ҳаргоҳе ки намоз мехонӣ ё ҳаргоҳе ки вақт меёвӣ, имкон ки дорӣ, амира мегардонӣ. аксар вақт кӯшиш кун ки салавот бифиристӣ. алҳамдулиллоҳ мо гуфтаи ин кампирро рад накардем ва то ҳадди имкон мо ин корро анҷом медиҳем ва дар ҳаққи ӯ дуо мекунем ва аз ӯ низ хоҳиш карда будем ки дар ҳаққи мо дуогӯ бошад. дӯстони азиз, ба фикри шумо миёни ҳам савдогарон ва ҳам харидорон ки бештар аз дурӯғ истифода мебарад? назари ман ост ки дар миёни ҳар ду табақа онҳое ҳастанд ки ҳам рост мегӯянд ва ҳам дурӯғ мегӯянд, ҳам фиреб мекунанд ва ҳам холисаллиллоҳ сухан мегӯянд. назари шумо чи аст? дар шарҳ бинависед. воқеаи дуюм ки бароям рух дод чи аст? вақте ки шумо дар ягон гурӯҳҳо менишинед, агар ягон донишгоҳро хатм карда бошед ё камкам аҳли фаҳму дарку умуман аҳли китоб бошед, агар мардуми мо аксарият одат кардаанд ки бо ҳамун дониши ки каме ки қисмати онҳо доранд, тамоми масъалаҳои дунёиро баррасӣ кунанд. на факт аст, на рақами дуруст аст, на як диди хоса ҳаст, лекин ҳама масъалада ба қавли чаха мерасанд. ва ман дар ҳамин муҳит, ҳамин гуна муҳит вақте ки ҳастам, бисёр вақт мисол меорам. ҳамин хеле исфандиёр агар иша ҳо гӯӣ, иш хафа, иша ҳо гӯӣ, иш хафа. барои ҳамин ман одат кардам ҳамин майнаи сари худро контрол кардан ки онҳо суҳбат бикунанд, онҳо баҳс бикунанд, ҳамон чиза ман ба худам қабул накунам. мебинам ки лабошон ҷимида истодааст, чизе мегӯянд, ҳамон чиза ман қабул намекунам, чунки ӯ чиз барои ман умуман дар кор нест. ва фардо агар бовар кунед, агар ҳамон мавзӯъро аз ман пурсонш кунанд, ман дига ҳамон мавзӯъро фаромӯш мекунам, умуман дар хотирам нест. дӯстони гиромӣ, ҳамин гуна воқеа ба шумо рух додааст ё не? агар рух дод, дар комментария бинависед. ва дар фарҷом ин ҳам вобаста аст ба дурӯғ гуфтан. шаб буд, аслан ҳамин гуна одат аст ки ман фарзандҳоро шаб ки шуд намегузорам ки ба берун бираванд ё ягон ҷо барои бозикунӣ ва ба кӯчаву дигари дигар. писари ман 5 сола ҳаст. гуфт ки ман ба берун меравам ба қазои ҳоҷат. гуфтам ки аниқ рост? гуфт ҳо. баромад рафт ва маълум шуд ки ба бозикунӣ рафтааст. яъне дурӯғ гуфт. ман дарк кардам ки ӯ дурӯғ мегӯяд, барои ҳавай ман гуфтам ки аниқ? гуфт ҳо. рафт ба бозикунӣ. 1 дақиқа, 2 дақиқа, 5-10 дақиқа интизорӣ кашидам ки наомад. ва ба сараш рафтам, сиёсат кардам бо қаҳр, бо ғазаб, 1-2 адабчӯ ҳам ба қавле хурд ва гуфтам ки дигар асло дурӯғ нагӯ. ҳамин дурӯғҳои бузург ба андешаи ман аз ана ҳамин дурӯғҳои кӯчак сар мешавад. ман гуфтам ки писарам, асло дурӯғ нагӯ.
بازی میروی بگو که من برای بازی کردن میروم، لیکن دروغ نگو. شما برای تربیت کردن در روحیه راستین از کدام اصول ها استفاده میبرید؟ بگوید تا اینکه از همدیگر آموزیم و آیا این کاری که من انجام دادم در هر سه حالت درست است یا نه؟ اندیشه خودتان را در کامنتار بنویسید تا از همدیگر بیاموزیم. پناه خدا.